заминларза дар Туркия ҷаҳонро такон дод. Ин ҳам асоби барвақт вақте ки сокинони маҳаллӣ ҳанӯз хоб буданд рӯй додааст. хонаҳо пас аз заминҷунбӣ дар сонияҳо фурӯ рехтанд. дар зери харобаҳо ҳазорҳо одамон монданд. қариб ҳар соат мақомоти кишвар дар бораи даҳҳо ва садҳо қурбонони фоҷиа хабар медиҳад. тавре маълум шуд дар миёни онҳо шояд хешовандони наздики ҳунармандони маъруфи турк низ бошанд. ҳунарпеша мелиса аслӣ Памук чанд соат пеш хабаре пахш кард ки наздиконаш зери харобаҳо монданд. ситораи ишқи сиёҳ илтиҷо кард: бибиам роҳ гашта наметавонад, бемор аст. онҳо бо холам дар бино мондаанд. баъдтар духтара гуфт ки наздиконаш наҷот ёфтанд. ҳам модаркалонаш ва ҳам холааш низ зинда монданд. дар навбати худ иҷрокунандаи нақши Прил дар сериали дари маро бекубе ба шак Гумулчиниоғлу бонги изтироб мезанад, зеро гумон мекунад ки модараш пас аз заминларза зери харобаҳо мондааст. модар дар ноҳияи Ҳатай зиндагӣ мекунад. мо хабар надорем, касе дидаву шунида бошад хабар диҳад, мепурсад актёри турк дар саҳифааш. ва шавҳари ҳунарпеша Ҷагра Читанак, ки дар ин сериал нақши асосиро низ бозидааст, ба мақомот муроҷиат карда гуфтааст ки модараш зери харобаҳо хобидааст. ёдовар мешавем ки субҳи барвақт дар Туркия заминларзаи 7-8 дараҷа рух додааст. якчанд шаҳрҳо тамоман хароб шуда буданд. биноҳои серошона ба харобазор мубаддал шуданд. то кунун дар бораи марги бисёриҳо хабар нашр шудааст. пас аз заминларзаи аввал боз 6 зилзилаи калон ба қайд гирифта шуд ки қуввааш беш аз 6-8 дараҷа будааст. президент Эрдоғон ба мардум муроҷиат карда заминларза дар ҷануби шарқи кишвар бузургтарин офати табиӣ барои ҷумҳурӣ аз соли 1939 омад. дар амалиёти ҷустуҷӯӣ ва наҷот беш аз 9000 наҷотдиҳанда ва даҳҳо ҳазор ихтиёрон ҷалб шуданд.